бо сабаб ва ба таври сунъӣ ҷамъшавии шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт дар қисматҳои алоҳидаи роҳҳои автомобилгард дар ҳама шаҳрҳои калонтарини дунё ҷой дорад. шаҳри душанбе ҳам имрӯз бо бештар гардидани сокинону меҳмонон ва васеъ шудани масоати умумӣ ин ҳолатро таҷриба мекунад. шиддатнокии равоҳои нақлиёт ва ба ҳамдигар халал расонидани иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба омилҳои зерин вобастагӣ дорад: зиёд шудани аҳолӣ ва бадин васила, афзоиши шумораи воситаҳои нақлиёт, васеъ набудани сатҳи роҳҳои автомобилгарди баъзе кӯчаву хиёбон, набудан ва ё кам будани таваққуфгоҳҳои нақлиётӣ. дар шаҳри душанбе кам нест ҳолатҳое ки бо сабаби дар канори роҳ гузоштани нақлиёт равоҳои дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халалдор мешавад. бозору ошхона, тарабхонаву марказҳои савдо нуқтаҳои асосии ҷамъшавии шумораи бештари мошинҳо ба шумор меравад. аксар соҳибони воситаҳои нақлиёт дар мавзеъҳое ки таваққуфгоҳ надоранд, мошинҳои худро дар қатори якуми роҳ мегузоранд. афзун ба ин, тибқи иттилои шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раисоти вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе, айни замон шумораи умумии воситаҳои нақлиёте ки дар ҳудуди шаҳри душанбе ба қайд гирифта шудааст, зиёда аз 87 000 ададро ташкил медиҳад. илова бар ин, аз 8 даромадгоҳи асосии шаҳр дар як рӯз беш аз 43 000 автомобил вориди пойтахт мегардад. ҷиҳати коҳиш додани ҷамъшавии воситаҳои нақлиёт дар роҳҳо ва пешниҳод кардани истифодабарӣ аз хизматрасонии таваққуфгоҳҳои муосир, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе тадбирҳо андешиданд. татбиқи нақшаи генералии шаҳри душанбе эҳтиёҷоти соҳибони воситаҳои нақлиёт бо таваққуфгоҳҳои муосирро таъмин карда истодааст. бунёди аввалин таваққуфгоҳи бисёрқабата дар пойтахт ҳам дар заминаи татбиқи нақшаи генералии шаҳри душанбе роҳандозӣ гардид. дар ҳоли ҳозир сохтмон ва бунёди таваққуфгоҳҳои нақлиётӣ дар ҳудудҳои марзию маъмурии шаҳри душанбе тибқи нақшаи генералӣ, нақшаи муфассали тарҳрезӣ ва нақшаҳои иморатсозӣ пурра ба роҳ монда шудааст. аввалин таваққуфгоҳи нақлиётии бисёрқабата дар пойтахти кишвар 16 декабри соли 2021 бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи фирдавсӣ мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. таваққуфгоҳи муосир дар асоси талаботи муосири шаҳрсозӣ дар муддати наздик ба 1 сол бунёд карда шуд. он дар масоҳати бештар аз 14 000 метри мураббаъ сохта шуда, дар як шабонарӯз имкон дорад 600 воситаҳои нақлиётро ҷо кунад. дар ин замина ёдрас мекунем ки таваққуфгоҳи 7 ошёнаи нақлиётӣ дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бозори Корвон бунёд шуд. мақсад аз сохтмон ва истифодадиҳии ин маҷмӯаи нақлиётӣ бартараф кардани ҳолатҳои ҷамъшавии воситаҳои нақлиёт дар канори роҳҳои атрофи бозори Корвон ва таъмин кардани воситаҳои нақлиёт бо таваққуфгоҳи дорои шароитҳои бехатари замони муосир мебошад. таваққуфгоҳе ки мо сохта ба истифода додем, аз январи соли 2021 сохтмон сар шуда буд то декабри 2021 сол 24 соат фаъолият мекунад. аз назар ба пештара шикеле ки дар раҳҳо тамбашавӣ мешуданд, мошино мемонданд, хеле хубтар беҳтар шудагӣ аст. лифтҳои замоновӣ сохтагием дар инҷа, камераи назоратӣ ҳаст ки 24 соат дар таҳти назорат бошад мошиное ки мемонанд. агар амихали таваққуфгоҳе ки замонавӣ ки ҳозир ина ба супориши раиси шаҳр муҳтарам Рустами Умалӣ амира сохта ба истифода додем, бо дар шаҳр бисёртар шавад, беҳтарин мешавад. тавре масъули ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бозори Корвон қайд намуд, фаъолияти таваққуфгоҳ тавонист то андозае шиддатнокии ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои атрофи бозори Корвонро кам кунад. ин таваққуфгоҳи баландошона дар қисмати шимолии маҷмӯаи муосири савдову хизматрасонии бозори Корвон дар заминаи манзилҳои истиқоматии шахсӣ ва дигар бинову иншооти бартарафшаванда бунёд шуд.
طبق اطلاع بنیادگران مساحت هر یک اشونه توقفگاه بسیار خبطه در دوشنبه 2500 متر کвадрати را تشکیل می‌دهد. راه درآمد به توقفگاه از دو قطار حرکت عبارت است. برای درآمد به داخل توقفگاه بسیار خبطه علامت اشاراتی به اصطلاح پارکوفکا راهنمای ماست. مانیتور الکترونی در ورودگاه به ما اطلاع می‌دهد که در 7 اشونه توقفگاه برای گنجایش چند اتومبیل جای آزاد موجود است. راننده وقتی تا اینجا رسید با او لازم می‌آید که برای گرفتن چیپتای ورود تگمچه رنگی سبز این تجهیزات را زیر کند. رفت و راننده نداند که این تجهیزات را چطور باید استفاده نماید، تگمچه پرسیدن را زیر می‌کند و با پخش صدا آگاه می‌شود که کدام عمل را باید اجرا نماید. وقتی تجهیزات چیپتای ورود می‌دهد، آنگاه غوچوب و یا به اصطلاح شلاگباوم کشوده می‌شود. راهی برآمد و فرآمد اشونه‌ها از دو قطار حرکت و نشیبی و بلندی 4.5 درجه عبارت میباشد. موجودیت خط‌های افقی و علامت‌های معلومات‌دهی اداره اتومبیل را در داخل توقفگاه بسیار خبطه آسان می‌نماید. سطح همواری اشونه‌ها با نشیبی و بلندی تفاوت دارد. سطح اشونه‌ها هموار و سطح راه نشیبی و یا بلندی ناهموار است. راه حلقوی داخل توقفگاه برای پیشگیری از لغزیدن واسطه‌های نقلیات مخصوصاً ناهموار ساخته شده است. گذاشتن مانع‌های صنعی معنای نبودن جای خالی در اشونه مد نظر را ifade می‌کند. راننده با مشاهده این حالت باید به اشونه دیگر براید. این است ترتیب وارد شدن به توقفگاه بسیار خبطه. اولین توقفگاه بسیار خبطه نقلیاتی در شهر دوشنبه با گفته مسئولین تا حد پر اقتدار ساخته شده است که ماشین‌های بارکشان تا 60 تن وزن داشته را می‌تواند در اشونه‌های خود جایگیر کند. توقفگاه معاصر برای تامین کردن بی‌خطری و پیشگیری از حالت‌های سوختار خبرهای آبگذر دارد. این مجموعه نقلیاتی همچنین دارای نظام روشنی دهنده، علامت‌های دیواری نورتاب و نورافشان، آینه‌های دوره شکل مطابق و موافق با گردش‌ها، کامراهای نظارتی، کامراهای نزدیکبین پاترولی، 2 عدد لیفت از دو طرف بینا، 2 زینه‌پایه و 1 زینه‌پایه احتیاطی میباشد که موجودیت این همه علامت و تجهیزات سطح خدمت‌رسانی را به مراتب بهتر گردانیده است. در روند کارهای ساختمانی در توقفگاه 7 اشونه نقلیاتی در ناحیه فردوسی 200 نفر متخصصان محلی به بنیادکاری جلب گردیدند. رهبریت جمعیت دارای مسئولیتش محدود بازار کاروان در جریان آبادانی یک گوشه پایتخت از بنیادکاران اجرای با صفت کارهای ساختمانی، رعایت طلبات معیارهای تکنیکی، استفاده صنعت بلند معماری در وقت آرایشات داخل و بیرون انشاءات، استفاده مصالح بلند صفت ساختمانی را تقاضا کردند. آن رانندگانی که امروز از خدمت‌رسانی توقفگاه استفاده می‌برند می‌گویند موجودیت ماشین سرای تشویش و ترس آنها را از بین برده و جای آن امنیت و ثبات آورده است. در این زمینه یادرس می‌کنیم که ارزش خدمت‌رسانی در این توقفگاه برای یک واسطه نقلیات 10 سومانی را تشکیل می‌دهد. برای گذاشتن ماشین در دلخواه آشیانه این توقفگاه وقت محدود نیست. تنها هنگامی برآمد در اساس چیپتایی که در وقت وارد شدن از تجهیزات خودکار دسترس کرده بودیم در خزینه 10 سومانی پرداخت می‌کنیم. 10 سومانی مبلغ حق استفاده از توقفگاه با نظرداشت مبلغ‌های خراجاتی پیش بینی گردیده است. دامه مونیش ماشین تا یک کساغامه تا یک اتوبوس یک اواکواتر میبره اینجا بهتره مقصد. اگر اواکواتر برای نزول راه شما جریمه کنه چند سومون جریمه؟ خیلی نه 200 سومون هم 100 سومون هم جریمه کنه مقصد 10 سومون خوب نیست. با ما پسند اومد یگام چی نیست مقصد. شما میخواید که هم توقفگاه در حدود شهر جامعه بسیار باشه. ما میخوایم که بسیار باشه.
ашхосе ки автомобили худро дар ҷойҳои номуайяни атрофи бозори Корвон мегузоранд, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ тавассути нақлиёти махсус ва ё ба истилоҳ эвакуатор ба ҷаримагоҳ интиқол медиҳанд. воситаи нақлиёт вақте ба ҷаримагоҳ интиқол ёфт, ронанда танҳо баъд аз супоридани ҷарима мошинашро бозпас мегирад. пеш меомадем, як ҷо намеёфти ки мошин тамони дар роҳ мемонди, меомадам мошинта мебуранд, номерта меканданд. боз ака мемонӣ ба ҳазир 1 соат мегарди, 10 соат мегарди дар бозор, мисол чизе лозимата мегирӣ, бе ягон чӣ мери 1000 бор аз пешина. ин хуб. мисол бозор замонавӣ, ҳама тарафа мисол шароитош хуб. роҳ мисол дигар тамбашавӣ неста дар роҳҳо. муомилаи коргарон аст. камераи назоратӣ дора ака, мисол ягон хеле ташвиш нест. мисол азра ё ки стоянкаи яксомона дусомона ин хуба. дар 1 сума мемонад ё 2 сума мемонад, мошин ма мехӯрошанд. як ҷоиш мисол чи барои 1 сума мисол 100 сум зарар мемиёд, 500 сум. ака ман 10 сум метем бе ягон мисол мушкилӣ ман мошин ма мегирам мерам. 100 000 шукри мисол давлати обод мекунем ки мо дар давлати обод мегардем. кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе мегӯянд, аз рӯзи ба истифода додани таваққуфгоҳи бисёрхабата ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон дар атрофи бозори Корвон ба низом даромадааст. ин ҳолатро мо низ дар рӯзи наворбардорӣ мушоҳида кардем. дар гузашта кормандони бозори Корвон мошинҳои худро канори роҳ гузошта то охири рӯз роҳро банд мекарданд. имрӯз чунин ҳолатҳо вуҷуд надорад. мақсад аз бунёди таваққуфгоҳҳои муосир ҳам таъмин кардани ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар роҳ, бехатарии пиёдагардон, бартараф намудани ҷамъшавии зиёди мошинҳо дар роҳҳои автомобилгард ва пешгирӣ аз таваққуфи воситаҳои нақлиёт дар ҷойҳои номуайян мебошад. ошёнаи ҳафтуми таваққуфгоҳи бисёрхабата болокушода аст. болокушода будани ошёнаи қабати болоии таваққуфгоҳ ба соҳибони воситаҳои нақлиёт имкон фароҳам меорад ки мошинҳои худро дар фазои кушод бигузоранд. дар ошёнаи болоии бинои таваққуфгоҳ маркази назорати мушоҳидавӣ низ ҷойгир аст. дар ин марказ бо истифода аз 12 монитор ва 171 камераҳои мушоҳидавӣ масъулин тартиботи атрофро назорат менамоянд. тамоми таҷҳизоти техникии насб гардида насли нави ширкатҳои маъруфи ҷаҳон буда, атрофи таваққуфгоҳро дар масоҳати бештар аз 2000 метри мураббаъ назорат менамоянд. дар ин марказ ҳамчунин системаи огоҳикунандаи зидди сӯхторӣ насб карда шудааст ва дар ҳолати бонки хатар аз ин ҷо муайян карда мешавад ки ҳодиса дар кадом мавзеъ рух додааст. иқтидори камераҳои патрулӣ беназир аст. масофаи дурро наздик ва масоҳати атрофро ба таври умумӣ наворбардорӣ мекунад. кормандони ин марказ мегӯянд, наворҳои сабтшуда барои вақти муайян ҳифз ва вақту соати ҳар ҳолати ғайримаъмулӣ дар дафтар низ қайд карда мешавад. вақте воситаи нақлиёт дар чунин як таваққуфгоҳи муосир қарор дорад, соҳиби он ташвишу хавотир нест, зеро ронанда хуб медонад ки автомобили ӯ дар ҷои амну бехатар аст. соҳиби воситаи нақлиёт ҳангоми баромадан аз таваққуфгоҳ ба хазинадор 10 сомонӣ маблағ пардохт мекунад. масъулини таваққуфгоҳ барои пешниҳод кардани хизматрасонии тахфифӣ кортҳои дастраси таваққуфгоҳро ба муомилот бароварданд. ҳар нафаре ки ин кортро дастрас намуда аз он истифода менамояд, арзиши хизматрасонӣ дар таваққуф
таваққуфгоҳ барои ӯ баробар ба 5 сомонӣ мешавад. бунёди ин таваққуфгоҳи бисёрқабата дар душанбешаҳр намунаи аввали таваққуфгоҳҳои баландошёнаи нақлиётӣ дар тоҷикистон аст. ҳамакнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин истодгоҳи нақлиётӣ сохтмони таваққуфгоҳи бисёрқабатаи дуюм ва сеюм дар ҳудуди шаҳри душанбе оғоз шуд. дуюмин таваққуфгоҳи нақлиётӣ сеошёна аст. он дар кӯчаи Алишер Навоӣ ноҳияи Сино ҷойгир шудааст. таваққуфгоҳи дуюм дар пойтахт аз ҷониби ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди сохтмони олӣ сохта шуд ки то имрӯз 80% корҳои бунёдӣ ба итмом расидааст. айни замон дар иншооти мазкур корҳои арматурбандии ошёнаи сеюм ҷараён дорад. таваққуфгоҳи сеошёна бо ҷойгиркунии 60 автомобил бо мақсади халал нарасондани автомошинаҳо барои ҳаракати воситаҳои нақлиёти беруна ва ҷойгиркунии мошинҳои истиқоматкунандагони ҳамин биноҳои навсохташуда 85% корҳо ба анҷом расид. ёдрас мешавем ки дар ҷараёни корҳои бунёдӣ дар таваққуфгоҳи бисёрқабатаи дуюми нақлиётӣ ки наздик ба 2 сол аст идома дорад, беш аз 60 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори муваққатӣ таъмин буданд. тибқи нақшаи генералӣ дар минтақаҳои маскунии пойтахт марҳила ба марҳила сохтмони таваққуфгоҳҳои кушод бисёрошона ва зеризаминии нақлиётӣ бунёд карда мешавад. воситаҳои нақлиёт ба ин таваққуфгоҳ аз як самт ворид шуда аз ҷониби дигар хориҷ мешаванд, яъне ҳангоми вуруд ва берун шудан ба ҳаракати якдигар халал намерасонанд. баъд аз пурра ба итмом расидани корҳои бунёдӣ таваққуфгоҳи сеошона дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ин шаклу наморо мегирад. дар доираи талаботи нақшаи генералии шаҳри Душанбе ки ҳуҷҷати асосии меъмории пойтахт ба шумор меравад, давоми солҳои минбаъда таваққуфгоҳҳои муосири нақлиёти бисёрқабата бунёд карда мешавад. масъулини сариёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе мегӯянд, ҳангоми сохтани таваққуфгоҳҳои бисёрсатҳа лоиҳаҳо бо назардошти пеш аз ҳама сарбории воситаҳои нақлиёт дар ин ё он мавзеъ таҳия карда мешаванд. инчунин ҳангоми таҳияи схемаҳо барои чунин иншоот албатта хусусиятҳои меъморӣ ва услуби бино ё майдон ба назар гирифта мешаванд. асосан бунёди таваққуфгоҳҳои бисёрсатҳаи автомобилӣ дар назди бозорҳои шаҳри Душанбе, дар мавзеъҳои бунёди биноҳои баландошунаи истиқоматӣ бо назардошти шумораи автомобилҳои истифодабарандагони шахсон бунёд карда мешаванд ва шумораи таваққуфгоҳҳои бисёрсатҳаи нақлиётӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе аллакай дар доираи нақшаи генералӣ муайян аст ва дар бунёди чунин иншоотҳо асосан аз таҷрибаи давлатҳои пешрафта истифода намуда таҷрибаи давлатҳои пешрафтаро бо унсурҳои санъати меъмории миллӣ омезиш дода бунёд намуда истодаем. дар марҳилаҳои ояндаи татбиқи нақшаи генералӣ дар асоси нақшаҳои муфассали таррезии минтақаҳо дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бунёди якчанд таваққуфгоҳҳои бисёрсатҳаи автомобилӣ низ ба нақша гирифта шудааст ки ҳангоми амалишавии нақшаҳои мазкур бунёди онҳо баромода мешавад.
сарфаи ҷой ва ба таври осон нигаҳдорӣ кардан аз нақлиёт, хавфи зарар ба мошин ва таъсири мусбит доштан ба ҳолати равонии соҳибони воситаҳои нақлиёт аз ҷумлаи бартариятҳои дигари таваққуфгоҳҳои бисёр сатҳа мебошад, ки роҳати ронандагонро афзун мегардонад. Сохтмони таваққуфгоҳҳои автомобилӣ тибқи супоришҳои меъморӣ ба нақшагирии сариёсати меъморӣ ва шаҳрсозӣ ва меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ пурра ба нақша гирифта шуда ба таври ҳатмӣ амалӣ мегардад. Таваққуфгоҳҳои зеризаминӣ ва бисёр ошёна аз рӯи меъёрҳои зидди сӯхторӣ, ҳавотозакунӣ, равшаннокӣ ва фароҳам овардани дигар шароитҳои давру замон сохта мешаванд.